ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, имрӯз ба мо хабар доданд ки акаи Муҳиддин ки бо таксиҳояш бачаҳоро ба Қазоқистон бурда меовард, ба мо хабар доданд ки ба ҳамаи мардум огаҳ кунед саргардон шуда Қазоқистон граница гузаштанӣ наёянд, чунки сарҳад имрӯз маҳкам шуд. Субҳи амин рӯз, яъне 16 март, ин аз тарафи Қазоқистон тасмим гирифта шудааст, яъне ки ҷумҳурии Қазоқистон аз сарҳади худ баромадан ва ҳам даромаданро манъ кардааст, ки сабаби мушкилӣ ва саргардонии зиёди муҳоҷирони тоҷик, узбек ва қирғизҳо шуд. Бачаҳо дар сарҳад дар монданд. Онҳо натонистанд ки гузаштаву дуюмбора Русия дароянд. Бисёриҳо дар он тараф монданд. Баъди ҳамин қарор эълон шуданд. Бисёриҳо нагузаштанд ва бенатиҷа аз роҳ баргашта омада истоданд. Ҳоло наворе ки дар дасти ман аст мемонам, шумо бубинед, бо худ мефаҳмед. Бисёри бачаҳо бо мошинҳояшон Тоҷикистон рафтанӣ буданд. Вақте ки ҳамин қарор баромад, аллакай онҳо дар дохили Қазоқистон буданд ва дар сарҳад дар мондагӣ ҳастанд, яъне ки дар сарҳади Қазоқистону Қирғизистон, тарафи Тоҷикистонравӣ. Ҳамаи ин ба хотири ҳамин коронавирус аст, яъне ки шумораи беморҳо дар Қазоқистон зиёдтар шуд ва онҳо ба хотири аз ин ҳам зиёд нашудан сарҳадҳои худро бастанд. хуб дӯстони азиз, эҳтиёт бошед. Ин хабарро барои чӣ гуфта истодам ки бо ягон кас ба гузаштани сарҳади Қазоқистон нараёд, чунки бефоида аст. Аз дасти ягон кас ҳеҷ кор намеояд. Он ҷо ҳама ҳамчун блокпост маҳкам шудагӣ аст. Ягон касро намегузаронанд. аз ҳамин хотир эҳтиёт шавед. Агар ҳарчанд ки ҳуҷҷатҳои шумо безеб ҳам мешавад, дигар илоҷ нест. дар хонаҳои худ бишинед ва худро эҳтиёт кунед. Худованд нигаҳбонатон. Наворҳоро тамошо кунед. Салому алайкум бародарони муҳоҷир. Бачаҳо рафтем мо граница як боҳ маҳкама. Кадом муҳоҷире боше наёед то 15 апрел саргардон нашед. Мо рафтем омадем, граница ҳама маҳкама бачаҳо. Ҳама маҳкама то 15 ҳама маҳкама граница бачаҳо то 15 апрел. Инами ба мошин бачаҳо рафта омадан. Се мошин ба қафо дигаро мошин омадестан. Граница маҳкама бачаҳо. Инам бачаҳо ҳам омадестан, уна мошин дигариштам ҳама штагия. Мақсад ҳамира аниқ кунен, баъд раҳда бироенда мақсад ки ина бачаҳо ҳама штагиан. Бачаҳо гап несанед? чӣ гапа? ям граница маҳкама мегӯм, барои ҳам бачаҳо азоб накашанда, барои Бачаҳо наи маҳкама. Салом алайкум бародаро. Ина границаи Қазоқистон даем. Қазоқистон Узбекистон. Қазоқистон сар мета, Узбекистон сар намета ки будро карантина гуфта 15 рӯз маҳкам кардиян границаро. Янҷа халқи тоҷик омадагиай, хай касе ки паспортшо Русия гашта Россия рафтан метавонад. Касе паспортшо русӣ нест, ай вай дар Қазоқистон мемонад, карочи буман наметавонад. На гуфте ки тарафи Тоҷикистон, на тарафи Россия. Ина нигоҳ куда то ҳои хирак мошино аз 100 мошин зиёдтарай. Занак, кӯдак, мақсад бачаҳо ё шумардаи калонсолам хеле пуранд дрени мошино. Инҷа мондагиан ҳама каса ягон халқи гуфте ки тоҷик неста ки ӯ тараф моро ёрдам кунад. Инҷа ҳама маҳкам шудагим, ягон гап нест. Дина маҳками онҷа ягон на гуфте ки ҳукумат наяташ ягон чиз занг назадест. ина ду рӯзин ҳама гишнауташ наҷа мондагия. Я 750 танга буд, 500 тангаш кардиям.